Ссылкаи сарпарасти мо дар комментария закрепить карда, як икс дастгирӣ кунед. Шон МС, ман мехоҳам репи ман ҳамчун як дарси намуна бошад барои тамоми донишҷӯе, ки ай ватан берун мехонанд. Соати 4-и саҳар полёт шиштагӣ хонада. Насиҳати падар: бачам, сахт биқаб хондана. Байни дӯсту душман, ҳамсоя, хешу таборда сархамум накни, бачам, бо нарай ҳар хел раҳода. Хиди диди, қарз кардем, тира кардем дохил. Ҷураву арӯсбозӣ наки, бачам, бой нате дил. Фақат ҳешта ба мактаб ги, сари хам бихон дарса. Мулки бегона, бачам, биғалти намегиранд даста. Хид ба хид гап задестам, дадрун фикро рафтестай: ма бояд хонам, биём ба диплому сертификат, ма бояд коре кунам, падар модар фахр куна, очам ба дили пираса қоли рава шаҳм куна. Соат дай се гузаштак, падар дуам теак: алло, умеда чои биё, аэропортам бар ту. Очаҷон, гирья наки, бачат хонданӣ мерава, ма иншолло бармегардам ба диплом, ба сари баланд. Суми ҷамъ кардаша очам ай сандуқ бировар дод, али шуш кардем ба рубл 4250. Регистрация тамом шид, ма шиштам самолёта. Худо гуфтасам, соқи саломат бирасам. Маконда донишгоҳ даъват кард, рафтем, фаҳмондан қонуну қоида. Қатим я тоҷики дига мехоба хобгоҳта. Дарсо сар шид, ҳафтаи аввали мактабам гузашт. Суми додаи хонагӣ ё расондастай ҳозирашта. Занги телефон: алло, оча, ман созам, шугрҳо хондастам, созам дарсо, роим кунен ягон рубл. Я бор бугу, ду бор бугу, уворам зиндагӣ дорам, ғайри дарс бо кор биёвам, бисёр камбудӣ дорам. Хай, падар гуфта буд: бачам, фақат бихон, кор накӣ. Ман худам сумуд роӣ мекунам, ту худта хор накӣ. Неки сум бисёр дар корай, хурду хӯроку либоса серам ноизо мекаши. Ялло, ата ҳама соза несум дорам, оли дабарам роӣ накунен. Хоҳарчанда сақол омада, фикри ӯра кунен. Пага баъди дарс Москва, стройка, бозор биков, чӣ коре боша, ҳеҷ гап не, главный кор биёв. Корам ёфтем, қинтар шид ҳаётам ябора. Шаб то саҳара кор, саҳар бо ба дарс овора. Падар мара бахш, ки ман шикастам сухан. Та иҷа беҷураву бекор меести, нуки сӯзанда. Баъди дарс якчанд соат хоб, бо бихе, дарса тайёр ки ҳар рӯз дарси кор, бехобӣ, зиндагӣ заёбад. Барои оромии асаб як шиша пива, мас, рақса, бозӣ, духтараки урус гирифт дила. Ҳаёт то чанд вазвин мешид дурай ватан? Сара кор фармон, бача, падарда дода будӣ ваъда, ҳамаи ваъдаҳои додата шикастӣ. Чӣ кор дорӣ? Ҷураву арӯсбозӣ бояд намекардӣ ту, вазифаи ту хондан буд, бояд мехондӣ фақат. Брат, намеша, охи иҷа осон несте, брат, ба дурӯғгӯӣ сар мешаҳо. Ча хондастам дарса, нероим накунен, оча, оли сум дорам ма даста, ага не да дарс ягон майда тайёр нестам. Уже чанд қаем бе чанд қашид, ки ма дарса нестам. Дигааш фақат ба коре, дигааш фақат ба ёрай. Суми ёфта фақат кайф, қатъи арӯси ёфта, дура гап додан, разбор ки ППС омада дел. 15 сутка маҳкам ки ҷода кенты, брателлат арӯс дар аму клуб, просто дар дига қичоқ, ки ғайри падара ки тира метия бад наҷот. Дар ба дар бо қарз мекованд, ки тира бороранд, бо сум дар кора, ки айсар донишгоҳ бидроранд. Номи ту уже хориҷ да, ти хиди диҷа маҳкам, модар хавотир, худо гуфта корш дуо кардан. Мо ёшем ҳоли, насиҳати падарам мо гӯш мекунем, тамом намегирем ба каламон. Падару модар ба мо ҳеҷ вақт бадӣ намехоҳа. Кадом раҳера нишон дод, интихоб кунам ӯ роҳа. Ҷавонои тоҷике, ки дурай ватан мехонед, як чӣ мегум то не, нагар ай хотир наброрен, шумора интизора падару модаро хонада, ки бачай ма кадом рӯз тамом мекуна хондана ба дипломи, я пеши ҳамсоя сарбаланд мешам, маърака мекунам, авлод хонамда меҳмон меша. Нашканен орзушона, нашкан орзуша, бародари репи мина барои ту. Ай бигида сар қарз кардан, сар хам кардан, ки мо сарбаланд бошем, оянда ба обрӯ, оянда мо хурсанд бошем. Барои хурсандиву ояндаи мо сар хам кардану қарз кардан падару модаро мо. Неки сад афсӯс, ки мо баъди омадан ай хотир мебурорем, ки бо моро интизоранд, ба дигар раҳо мерем, раҳое ки сари баландшона мешканад. Сад афсӯс.